Салом ҳама подписчикода, особенно салом антиподписчикода. Ки мара нависта буд ки ию да берун месан чикана медзада иҷа одам умуман неста ки нора медза. Маҳкамам нестам хай кушодагӣ мондагиам. Ҳама саҳар кор мераванд ба фикр бегаҳ мегӯянд. Шамола имрӯз. Мози қатирамонали бо ба сари Дилафрӯз мерем бо ва чӣ коре дошта банкда банк метроя. Баъд мебиёем соат 20 дақа мози 4. Кроссовки харидагия худам гирифтам. Почои ма фаромарз айрамонали я размерай. Фаромарз гуфтем ки цвети занакияй. Хай ба ма гуфтем биё ма мепӯшам. Ҳаво шамола хайне ки бам ха гарм пуштавим ҳар куртка бам жемпир рамонали табук пӯшида. Гармай гуфт я 2 минут мебирой шумо дар бораи ин погода иҷа мегуфт 2 минут мебирой шамолай 5 минут пас борон ҳавош бе ҳад тағйир ёбандай. Ҳавош бе. Тайёра истодагия. Ҳамин баланди шафр омадан биромаданаш неги я проблема. Дар пешхонаи одамон гуло. Ё уқа гулпарва набуҷам пеш мо дигар ҷода зиндагӣ мекардем. Ҳам пешхони вай занак ҷали буд. Сад намуд гул ина гараж ямиам қамада маъқулай. Ман мегӯям ки махкет шарамонали каш ва бурем дар хубуниятай амхале созем. Батарея. Зурая гараж. Он мерам пеше рафтам сурат мегирам ва мерам дар ҳавлои хидмат месозам. Стильня. Расидем ба танкуча. Набояд чӣ дигар давидум расид шумо гуфте ки Дилафрӯз ҳар рӯз ба сарш мерӣ. Я мардак ремонт кардисай. Дилафрӯз ҳар рӯз ба сарш мерем. Чени ва ава я сол майдо худшон мебиёянд да нами чи да автобус. Дилафрӯз 3-4 бор гуфтем худаш кани биёя. Мешнонем ча хобуш мебара да автобус. Уже ҳоли ами 2 остановка автобус рафт ки уже ва хоб бурда Дилафрӯза. Барои ами Дилафрӯз худш тоқа омада наметавонад. Агар хоб бараша мера гон шаҳри дигар. Хайф BMW. Лодка бурдеста, самолет бурдеста буд. Дар бораи билет пурсида ки проездноя ё карта, инам хали билетай. Наде? Нам хали билет. На моҳи март 2019 48 еврой. Амия мехари? Я моҳ мегардӣ дар дури ами районе ки зиндагӣ мекунӣ да. Дигар ҷорои буд дар полнитини пул метӣ, ра нишон метӣ. Баъд бо меравӣ арзонтар меғалта. И дурумда фақат ҳами қати мегарди. Автобусай, ами автобусое ки имҷа дар ёкто шаҳрое ки поезд меран, мисол мумкинай ба ами гаштан, ҳамо қати, ҳамо поездо қати ами билет қати рафта мешавад. Не билет монайна. Шуда адрес номта иҷада кадом мо. Гирифтем Дилафрӯзам. Мороженое гирифтак. Уже сезони мороженое. Сар шудай магазини мороженое. Ой, сюда. Подписчика. Очень ради. Чикри Саша, казе. Чикри радус меран лайк мене. Подписчика испанjarам нечка мороженое хра. Бабинишам хра. Видите, я достану. Бабини да свежий. Дитка там плачет. Да. Надо.
داشت بخیل مولمونه نه نکم در میکن در دارویی گشتی چم بیاره داشت در کرده خود نیستم این کم بخیل دیگه نکن ماما تخلی کو لاتای چم بیاره لاوش کاسترین برای شرف است میکای تریده اینا اومده کیروز اینا خواهیش نه کی قسم خواهی چی نیست میگم یا کروپای کلونده است میکای چرا بگم یک شرف میده است میکای شاید بی نه پس کودایی para خواهی چیزی مونایسی که دایده است میکای Star Wars. نمیدونم چیه نه فاکشگاه سمکای Star Wars برای شرفی چی میسونه نروش روش سمکای پلاستوی چی بیرسته هیچ